ассалому алайкум бародарои ҷон, ҳама каса созен хубем? Саломатитон пешай, ҳама хубай? Худованд ҳамаи шумо сох саломат бошену курс ҳамихе баланд шава, ки гуфти гапҳо ҷибакҳо припл шаванд, ба пеши падару модар сох саломат бирему ба сари баланд, ба пеши зану фарзанд, кӯдаконмон. Ва гуфтаниём бародарои ҷон, ки як дона ди лайка биҷиқем, лайки бепилав ва дар канали мо подписатсия кунем. Бародарои азиз, касое ки реклама мекунанд, яъне ки ягон чи реклама карданиянд, мо ҳатман дар ҳамин канал мо реклама мекунем. Касое ки дар маъқул боша, номеро +7 4 9 640 374 метавонед дар WhatsApp бинависем, ҳатман ҷавоб метавонем. +7 4 9 640 374 ва 1000 рубл 162 сомону 50 дирам, доллар 1021 сомону 56 дирам ва евро бошад 1002 сомон. як бор дигар хотиррасон мекунам, лайк подписатсияро бародаро фаромӯш накунед ва